Базми маҳфилорои худро давом медиҳем. Як кулоби ая ёвонӣ $2000 қарз мегира, айбан як сол мезгара, пули намеёра. Ёвонӣ кофту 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 мера, ай дангира меовша. Мера ки дай дари хонаш ду мошини маҳшар, меги па пули мир надод, туй пуй дора, чӣ дора? Медуре ки не, зинаш зори битан нимоли сифат пӯшидагӣ гирӣ дора. Меги Шокир куҷо да? Э, меги а куҷо не, Шокир дини гур кидем, нобуд шид. О меги ай ман қадар пул қарз дора, чӣ хел кунем? Гуфтай намедонам, мор ягон чӣ гуфтагӣ нестай, ҳамун ӯ дунё меои ва пул мулту мегирӣ. Хиту ҷувов. Омада сини зинаш гуфтай кулови мурдай. Давай ягон чӣ кун рафтум. Ӯ дунё мера пеш кулови. Омада ҷуро яққа дай дири беҳишт. Ду та чиштегар. Гуфтай динай кулоям мурда овардан, ҳамуро мумкин ая бор бинем. Ӯ пурсандо гуфтан ай куҷо, ай куҷо, ай куҷо, гуфта ай кулов. Гуфта ай соли 91 ягон кулови беҳишт омадагӣ нест, яққа дай. Салом алейк. Ман ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ Кулоб. Суроб Қадамалиев. Як пур аз сои одам ба тамоми тамошобинони интернет мерасонам, ки ёвоние ки дар бораи кулобиё гап задай, ба даргоҳи муҳаббат шӯхӣ бар намеояд, бо ягон кулобӣ нақапа бигӯяд. Ҳамин бачаи ёвонӣ як таре барои ҳамин бачаҳои кулоб хондай, не ки шери нари кулобам бисёрай. Мо мехоҳем барои ҳамин бачаи ёвонӣ якта ҳамин репи кулобӣ, ҷигари кулоб барои ҳамин бихонем. Бачаи ёвонӣ хайти я шӯхӣ карди, ҳамин бачаҳои кулоб ҳам я шӯхӣ мекунам барои ту. Гӯш кун мара, бародар. Ай саховат то чилшаша ҳарчи чихтай да кунад, гили чамбар беда арар химчаи тар кери нархар хоёи мочахар да кунад. Кулобиё сохта буданд аз баҳри худ зоопарки нав, кери мурчу миллахи кафтару каргаз да кунад, шохи беду туту сафеддор арар да кунад, чил чанор аз ховалинг чун боғи сампар да кунад, кери суроб, кери бардин, кери мухак боди сарсар да кунад. Аз бародарҳои узбек гар ту бихоҳӣ умед, кери ҷулдош, кери тошу кери менгбобо дар кунад. Гар бихоҳӣ лаззати мошинсаворӣ ту умед, кери ғазо, кери шукур, кери калтоир дар кунад. Э бача ёвонӣ, айни дода нози бисёр мекунӣ, кунта иса уса зада кайфа вайрон мекунӣ. Мезанам дар гумбаза чашмоот мирғак мерава, хоҳиҳом дар пушти кунат пуштағелак мерава. И шер ай бачаҳои кулобай, шоир нестам. Ман шоир нестам, вале устоди шерам. Ду лингат ба ҳаво кунат ба керам. Саломат бош, брат, ира ту гӯш кун, фақат и барои тай. Бародарои азиз, ҳаматонро бо солҳои нав табрик мекунам. Бигзори соли нав нашаванда бошад. Ҳамун бародаре ки ёвонира дашномо кида шӯхиро намебардора, солҳои навш мубораку гуфтание ба ӯ дорем. Ма худ шер шерам, ду лингат дар ҳаво, кӯтанат дар сари керам. Солҳои нав муборак. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарони аҳли ислом, имрӯз як ёвонӣ бирмадааст, кулобиву ғармиро масхара карда истодааст дар байни мардум. Модарша буго. Ӯ ай худо наметарсӣ, магар шумо ҷаннату дӯзах барои шуморо издираса шудааст имрӯз. Меқапу мегомо. Нахо ай худо натарсӣ, э беимоно. Имрӯз бод мазоро масхара карда истоданд. Ту магар кунтӣ ҳастӣ? Ё ғармиё гойданад? Ман даққунут мегом. Пидарас. Бародар ёвонӣ, инҷурӣ кофир нашав. Як имон биёр. Ту магар пидарас мусулмон шав. Шӯхӣ мекунӣ, шӯхии дунёӣ ки шӯхии қиёматӣ накун. Ҳазрати Исоро овардай гӯё ки дар мазор гузаштааст, разбораи ғарбиҳо унҷа дурӯғгӯ гуфтанд, ҳамаи чия тафтиш кардастанд. Рӯд сиётра, садқаи Ҳазрати Исо кунатра. Пидарас. Выебу я тебя поймаю, блядь, петух. Сука, тварь. Шимшин ам. Як гандонаи ҳами ёвоние ки ҳамара издиваса, як гандона дар даҳан як тат бигӯм, пидарас. Факюшка, ксиапара. Сгем нахуй. Салому алейкум, бародарои исломӣ, хусусан бародарои Кулоб. ما تمام مردم کلاب و پدر و مادرها خواهرها بخشش میپرسیم که یک خطاگی جانب ما گذشتگی. خداوند تمام بنده هاشو میبخشه. خواهش ما بار دیگه معذرت میپرسیم. خطاگی کردیم. در این دنیا یگان بنده بیگناه بی خطا نیست. در بار دیگه ما شما معذرت. سلام علیکم. گفتنیم که به همت ما یونم نیستم، ای کلوبم نیستم. نیکی امیر از بروتون در کار نیستای، اخورتو وابشی در کار نیستای ده همی باین. بیو همین چیز باز شوم شوخی کنین، خشو شوخی کنین. ای اخورت زنی اودم در کردورو، ای دخته در کردورو. کرو عیب ایوخی عیب توجیکو ده یا. سلام علیکم برادرای عزیز. بیا همون سالهای 91 پیش رو میاریم و چی گفای چی کارهای در مردم تاجیکستان بود، همه اینها را عفو کردن، همه اینها را بخشیدن. در ناحیه یوهان قریب 3000 مردم کلاب زندگی میکنن. همه یارو برادرای خیلی خطاگی های طرف ما شدگی گذشتگی های خیلی ممکن در یه حالتایی بود که ما اندک نسترینیومون نبود یا یکون خیلی آدمی های بیگناه در دنیا خداوند های. برای همه شما منظرت میپرسیم. خیلی گناه یه بارا را خدا میبخشه. السلام علیکم. میم داملازیا یک نصیحت میکنم برای همو برادرایی که میلچگی میکنن، یا تشخیص یوانی میگیره یا تشخیص کلابی میگیره، ای مسکوفسکی میگیره. و چی در کارای میلچگی هر چی که ما باید دادم ای پشت همین میلچگی ما بود. ای نگم جانم ببرای آخی بعد که نشید نه ایتان نه ایتان کرم در کنی هر دوتان. بخواهی امید کری جلداش کری توشا کری منگ بابا در کند. گر بخواهی لذت ماشین سواری تا امید کری غذا کری شکر کری کلتایر در کند. ای بچه یاونی عینی دادن نازی بسیار میکنی، کمتا ایس اوس زده کیف ویران میکنی. میزنم در گنبز چشمات مرغک میروه، خواهی‌هام در پشتی کند پشت غیلک میروه. ای شعر ای بچه کلاب، شاعر نیستم من، شاعر نیستم ولی استادی شعرم. دو لینگت به هوا کند به کرم. سلامت باش برات، ایره تا گوش کن فقط ای برای تای. برادرای عزیز همتون با سالهای نو تبریک میکنم. بگذاری سال نو نشونده باشد. همون برادری که یاوانی را دشنامه که در شوخی را نمیبرداره، سالهای نوش مبارک و گفتنی به او داریم. ما خود شعر دی شعرم، دو لینگت در هوا کوتنت در سری کرم. سالهای نو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران اهل اسلام، امروز یک یاوانی برماده است کلوبی و غرمی را مسخره کرده است در بین مردم. مادر شبگام او ای خدا نمیترسیم اگر شما جنت دوزخ برای شما را ازدواج شده است امروز. می قپو میگم نخو ای خدا نترسی ای بی ایمانا. امروز باد مزار را مسخره کرده است. تو مگر کمتی هستی؟ یا غرمی گایدنت؟ من دقونت میگم پیدر است. برادر یاوانی اینجوری کافر نشه، یک ایمان بیار، تو مگر پیدر مسلمان شه. شوخی میکنی شوخی دنیایی که شوخی قیامتی نکن. حضرت عیسی را آورده گویا که در مزار گذشته است، رزمارای غربی های اونجا دروغگو گفتن همه چی تفتیش کرده است. رود سیات را صدقه حضرت عیسی کند را. پیدر است. Выебу я тебя поймаю, блядь, петух. Сука, тварь. کلوب سوراب قدمعلیف یک پر از سوی آدم با تمامی تماشابینان اینترنت میرسانم که یاوانیه که درباره کلوبیا گپ زده با درگاه محبت شوخی بر نمی آید. با یگان کلوبی На қапа бигӯяд. Ҳами бачаи ёвонӣ як таре барои ҳами бачаҳои Кулоб хондай, не ки шери нари Кулобам бисёрай. Мо мехоҳем барои ҳами бачаи ёвонӣ якта ҳами репи кулобӣ, ҷигари Кулоб, барои ҳамин бихонем. Бачаи ёвонӣ, хай, ту я шӯхӣ кардӣ, ҳами бачаҳои Кулобам я шӯхӣ мекунам барои ту. Гӯш кун мара, бародар. Ай саховат то чулшаша ҳарчи чихтай да кунад, гилу чамбар, беда арар, химчаи тар, кери нархар, хоёи мочахар да кунад. Кулобиё сохта буданд аз баҳри худ зоопарки нав, кери мурчу миллахи кафтару каргаз да кунад, шохи беду туту сафеддор арар да кунад, 40 чанор аз ховалинг чун боғи сампар да кунад, кери Суроб, кери Бардин, кери Мухак боди сарсар да кунад, аз бародарҳои узбек гарт. Базми маҳфилорои худро давом медиҳем. Як кулоби ая ёвонӣ 2000 доллар қарз мегира, айбан як сол мезгара, пули намеёра. Ёвонӣ кофту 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 мера, ай дангира меовша, мера ки дай дари хонаш мошини маҳшар меги па пули мир надод, туй пуй дора, чӣ дора, медуре ки не зинаш дори битан нимоли сифет пӯшидги гири дора. Меги Шокир куҷо да? Э, меги а куҷо не, Шокири дини гур кидем, нобуд шид. О, мега ай ман қадар пул қарз дора, чӣ кунем? Гуфтани намедонам, моро ягон чӣ гуфтагӣ нестай, ҳамун ӯ дунё меои ва пул мулту мегирӣ. Хиту ҷувов омада сини зинаш гуфтаи кулови мурдай, давай ягон чӣ кун. Рафтум, ӯ дунё мера пеш куловӣ омада ҷуро яққа дай дири беҳишт дута чиштегар. Гуфтай динай кулоям мурда овардан, ҳамуро мумкин я бор бинем. Ӯ пурсандо гуфтан: ай куҷо, ай куҷо, ай куҷо? Гуфта ай Кулов. Гуфта ай соли 91 ягон куловӣ беҳишт омадагӣ неста, яққа дай. Салом алейк. Ман ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. Як гандонаи ҳами ёвоние ки ҳамара издиваса, як гандона дар даҳан я тад бигӯм, пидарааст. Факюшка ксиапара. Сигем нахӯр. Салому алейкум, бародарои исломӣ, хусусан бародарои Кулоб. Мо ай тамоми мардуми Кулоб, ай падару модаро, хоҳарро бахшиш мепурсем, ки як хатогӣ аз ҷониби мо гузаштагиай. Худованд тамоми бандаҳошо мебахша. Хай, шумо як бори дига манзарат мепурсем. Як хатогӣ кардем. Дар ин дунё ягон бандаи бегуноҳ, бехато нестай. Як бори дига аз шумо манзарат. Салому алейкум. Гуфтанием, ки ба ҳамат ман айёвунам нестам, ай Кулобам нестам, неки ҳами разборотон дар кор нестай, ҳақоратҳо вообще дар кор нестай. Дар ҳами байн биё ҳамин чиз бас шава. Ҳами шӯхӣ кунен, хушрӯ шӯхӣ кунен. И ҳақорат зани одам дар кордору, и духтар дар кордору, коро айб, ай охи айб тоҷико я. Салому алейкум, бародарои азиз.